Акай Роналду, худат барои чӣ Тоҷикистон наомадӣ? Рост чӣ гап, ман рафтагӣ будам. Рост ҳами бачаҳои Фархор якҷо тӯй бурдан. Зулайха Мамачоева Байдхон айрақси бозиро бовар карда тӯи травма гирифтем, дига натонистем дар бозӣ рафта иштирок карда. Акай Роналду, худат ай Фархори чӣ? Конечно, ман ҳами Фархорум, брат. Ҳоли нигоҳ ки дар комментария менависонанд ки ман киҷои Фархорум, дар кадом мактаб хондагиам. Ҳамаша бачаҳои Фархор хичон менависонанд. Неки шумо ин видеоро бигирен, Фархориҳо паҳн кунен. Фархориҳо гапто надорум, ҳамавақт ба пеш, зинда бошен. Ай номи Криштиану Роналду ба ҳамаи Фархориҳо салом, зинда бошен, ҳосилот ба пеш, Фархор ба пеш, Тоҷикистон ба пеш, зинда бошен бародарон. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from